Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Духтаро, имрӯз мо бо ҳамроҳи бачаҷоно субҳона кардистем. Ма боз ҳам имрӯз, дина соли нав буд, салат тайёр карда будам, чӣ хеле ки шумо дида буден. Ӯ салати тайёр кардаги ма тамом шид. Бо аз Аҳмадҷон хост, ки аз ҳамин салат бо ма тайёр кунам. Саҳар хестуму аз ҳамин салати тайёр кардагимон бо тайёр кардам барои Аҳмадҷон. Дорогие друзья, сейчас с вами Ахмаджон, футболист, и сегодня у меня вот такой подарок. Вот, это ватрушка, мне дедушка подарил и прислал. Молодец. Что надо сказать? Спасибо. Спасибо. Я сказала дедушке спасибо. Сегодня был Новый год. Не, рӯз Новый год нест, дуруст пасай Новый год. Да. Подаркаш рӯи кадай бобош. Вот такой. Ну, когда это ватрушка, да. Чтобы катиться на горке. Да. Вот так надо. Вот так. Садишься вот так. А вот здесь воздух. Вот так садишься и ехаешь. Да. А здесь, чтобы держать. Держаться сильнее и катиться. И ты будешь себе вот так и все, поехал. Да. И ты не должен только упасть. А если идешь быстрее, то надо сначала тормозить ногами. Вот так у меня ватрушка. Ози барф боша, мерем, бозӣ мекунӣ, на? Да, вон там еще снег, чуть-чуть снега. Ҳанӯз мо барф боша, қати мерем, бозӣ Мне мекунем. Мальчики дали, чтобы я чуть-чуть поиграл, чуть-чуть катался. Детский площадка рафтем, дида ки бачаҳоам хеле бозӣ кардистяна, баям хеле хостидам. Бобош роӣ кард подарка барои соли нав. Аҳмадҷон, да, Аҳмадҷон? Да. Молодец. А вот здесь замок, что внутри воздух. Если будешь открывать, все воздух просто будут лететь. А если будешь закрыть, все воздух там останутся. Вот здесь вокруг. Майли, хайр, буҷурод. Хай. Омадем берун, рафтистем. Да коляска бастумша. Да. Чӣ кор шудӣ? Чӣ кор? Барф нест, барфу об шуда. Биши, Аҳмадҷон. Шиштӣ? Да. Биё. Как я как моргала. Вы как Еще раз. Чӣ кор кардисти? Вода! Ки тира задистай? Не, папа. Ки задистай та? Баба. Ки задад? Баба бучки. А? Баба бучки. Да болои вай нашӯхӣ. Да болои вай нашӣ. Чӣ кор шудӣ? Чӣ кор? Биё, букаша. Букашиш аката. Аката букаш. Духтаро, мо ай берун омадем қати кӯдако ва ё хостанд, ки питса хостанд. Барои мо хамири тайёр доштум. Хостум, ки камтар питсашон тайёр кунам. Хамира тунук кардам, зуволара. Камтар кетчуп мекунам. Майонез надорум. Баъд колбаса мемонуму дар духовка мемонам. Я 10 минут места, сирх мешававу баъд болошда сир мечошому ба ҳами. Питсаи мо тайёр, духтаро. Иҷа вақте ки мо омадем ай беру, баъд барф бигем зад. Ҳамқа барфи хушрӯ задиста, духтаро, бинен ки ба фикрам ки маълумай чӣ хел барф задистай. Бениҳоят барфи хушрӯай. Питсаи ма, духтаро, инем хел тайёр шид. Видаш бигем қа хушрӯ наёмад, видаш маъқулам нашида, маззааш соз буд, кӯдако хӯрдан. Ягон граммуш намондак. Иҷа хостам, духтаро, ягон чизи бомазза тайёр кунам барои бегаҳа. Иҷа як дона тухма шикаста андохтуму, як стакани майдача боша камтар намак андохтум, як қошиқча, як қошиқчаи дига сода ҳамроҳ кардам. Баъд ҳамаша якҷоя мекунем. Як стакани майдатар кефир якҷоя мекунем. Мешавад, духтаро, ҳамира ки саҳар тайёр кунем барои субҳона. Беҳад бамаззай, яке ма бегаҳ тайёр кардистам. Камтари дига ма укроп ҳамроҳ кардам. Метавонед ки пиёзи сабз ҳамроҳ кунед, боз ҳам бамаззатар мешавад. Орд ҳамроҳ мекунем, хамирмона мешӯрем, духтаро. Хамири мо инамихел омад, духтаро, мулоимак омад. Тинукш мекунем, баъд ба корча инамихел тақсим мекунем ша. 6 та 7 таш мекунем, духтаро. Баъд дар равғани камтар ҷӯш ҳарди тарафша сирх мекунем. Дам дами хушрӯ меояд, духтаро. Ҳам мулоимаки хушрӯ меояд, бениҳоят бамаззай. Тайёр накарда бошед, ҳатман тайёр кунед. Духтаро, инамихе ҳамаша пухта гирифтам. Бинен ки чӣ хушрӯ омад. Дами хушрӯ карда, беҳад мулоим меояд. Ҳатман, духтаро, тайёр кунен. Фикротонро нависен. Ҳозир кӯдакҳои ман мешинанд, хӯроки шомшонро мехӯранд. Иҷа боша камтар ман кефир гирифтам. Ба кефирам тар кунен, бихӯрем, бо бамаззатар мешавад. Бинен ки чӣ хел, духтаро, дарунаш мулоимай. Ҳатман тайёр кунед, духтаро. Иҷа, духтаро, ман камтар мастоба тайёр кардам бо барои шома. Хел мастобаи ман тайёр шид. Иҷа хел стола соз кардам. Ҳозир мо мешинему хӯроки шома мехӯрем. Дӯстони азизам, имрӯза влога ба анҷом мерасонам. То видеои оянда Худованд нигаҳбон бошад.